Бародарам, аз пуштат гап мезананд. Инро дон, ки ту аз онҳо пеш ҳастӣ. Зиндагии туро зери баҳс қарор медиҳанд, зеро ки зиндагии ту барои онҳо аҷоиб аст. Кӯшиш мекунанд, ки дар ҳар маврид хатогии туро биёбанд, барое ки рашк мебаранд чун рӯбоҳ ва бахилӣ мекунанд мисли шағолони дар атрофи шер. Дар ҳама маврид аз роҳи худат мабаро, то ки луқмаи шағолу рӯбоҳон нагардӣ. Шер бош, чунки шерон ороманд. Дар ҳолати зарар ба онҳо на ин ки маҷрӯҳаш, балки несту нобудаш мекунанд. Мардӣ набувад фитодаро пой задан. Гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ.